ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд мошинои наву нав қабул кардем ки пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад маромад сурат маълумотша дар WhatsApp ё иморо экран мо дар видео оянда фурӯшда эълонда мегузорем. Дар имзо навор ҳастад сечкаҳои прастои объёмӣ ва ҳастад Daewoo Nexi, Daewoo Lanos, ВАЗ 2110 ва дигар намуд Opel Vectra. Обши дута дигар Toyota Camry ки якта арзон, якта қимат, ҳар гуна мошино ки бениҳоят арзон. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастад дар видео оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. Хоб, курс имрӯза бардом бошад 1000 баробар аст ба 166 сомонӣ, курс камтар бояд 34 сомон фуромад. Мо бошад навор аз сар мекунем, маромад рафтем, то охираш тамошо кунем. Якум мошини фурӯшии имрӯза ҳастад бардором ки Mercedes-Benz C-класс ҳастад ки сечкае ки як дастгаштагӣ соли барои 6-1994 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад, гази Евро 4 дорад. Объём моторош мега 2.8 литри 6 цилиндра мега соҳибуш, коробкаш механика, ҳолати мошини бадрон беҳтарин ай. Ягон камбудӣ надорад. Ҳуҷҷатҳои мошини хай бурчидаги хадавои средняй, баллоншам бадрон хай средняй, мисол баллон мекунага форад, салон тоза, дута электропакет, кондитсионер дорад, кор мекунад. Мошини бадрон ай 2007 сол мегад вагон гирифта буде мегад, то ҳозира дасти як одамда гаштаги ай. Мошини мега умуман такси гаштагӣ нест, фақат барои ҷои кор рафта омадан ҳамин хай кор кардаги. Мошини шаҳрия мега соҳибшон умуман хеле мисол кори вазбин кардаги нест. Мошина мега беруша полни худ объёмни кардагианд. Ягон расход пасход умуман хеле чизо надорад. Айни ҳол харо дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ гуфтагия ки бо арзона мешавад. 45 таш мега бо кадоме ки мегирад арзон ва муомилаи хубам дорад. ин ҳами рақам аст, рақамҳои Мегафон Тоҷикистон ки номарои дастия бадрон ва ин рақамҳо шундам WhatsApp пайваст доранд. Кадоме хоҳад ки мошини берасход, мошини мисол бе ягон камбудӣ, мисол мошине ки як дастгаштагӣ, ина ба шумо вариантҳои хубае. Ҳамин рақамҳода занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд. Нархша 45 та арзон мешавад. Моторуш мегад мошине. Дӯстони азиз, лайкора мезанем, фаромӯш намекунем ва силкаи навор дар WhatsApp имо падлисаш мекунем. Агар ягон намудам хали реклама дошта боша шумо мо дар кунен, мо мехоҳем фурӯшта мегузорем. Мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Toyota Camry аст ки американка соли барои 6 2011 сол ки сӯишвараш бензини холия. Объём мотораш 2.5 литра, коробка автомата, сайстари мошин мега беҳтарин. Мошин мега нозода, нопӯшидагӣ надорад, сарапина надорад, салон тоза, баллон пачкай, хай мошин бадром ҳама чӣ дорад ки худтон медонед. Ҳолаташ мега беҳтарин, тоза американка. Мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе пойтахта ва фурӯхта мешавад бо нархи 120000 сомонӣ. Бо дар назди кафоти мошин мега савдо мекунем. мошини хари конкрет набоши, аниқ боши мегад омада мошина аз пеш хушрӯ бин мега савдо муомила када метиҳем мега сирошна сумдан кунад. ин ҳами рақамҳошун аст, рақамҳо Мегафона бадрон кор мекунад. Ба кадоми то ки ҳам хеле Toyota Camry д берасход ки лозим бошад, ина занг занем. фақат дастгиритона фаромӯш накунед ва лайкора занед, навора падлисаш кунед, хоҳиш аз шумо. мегзарем аз сеюм мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21915 аст баъдро мошинои советский, мошиное ки молодёжни соли барои 6 2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литра, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. мошин мега краскаша нав карда мегад маълум ай дар сурат, мотор мегад коробка ҳама ҷош 100% хадавои дорад. мошин системаҳои музикаш ҳамаш саундбуфер, обши сигнализатсия ҳамаш қоидавия мегад бениҳоят зурай. салон бадрон тозака чихолои нав задаги аст. мошин хай тайёрай. нархаш мега 11000 сомонӣ аст. сирошна пул дар кор шуда мега ба ҳам худи арзон фурӯхтасем. бо ягон сум арзон мекунем. илтимос не ки одамоне ки беҳуда мисол намехаранд, беҳуда нороҳат накунанд, соҳибшон ҳамин хел маълумот додиям. мошин бадрон инашам дар шаҳри Душанбе аст. агар ҳамин мошини савдо нашуда бошам, метавонед ки шумо савдо када гиред. дӯстони азиз, як чизага ногуфта намонад ки агар кадоме ки номерошон кор накард ку ё ки мисол киштагӣ бошад, мошиншон уже савдо шудаги ҳамин хел
фурӯшандаҳо гуфтагӣ ҳастанд. Агар ки мошинмона фурӯхта гуфтагӣ номерошона кушта мемонад. Барои ҳамин шумо фаҳмед, баъд мисол бо далши дигарша занг занед. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lanos ҳастад. Баъдро светои намхеле вишнови светои олучагӣ. Соли барои 1996 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотор 1.6 литре, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин барои родной краска, 4 диска, 4.60% электропакет, кондитсионер. Хай мошин барои нархш арзон ки хай танашта кам-кам кор дорад. Баъзе ҷошо хали сарапина и хали кор дорад. Хай бигем не ки нархи мошин арзона кадоме ки хоҳад агар мелечовкор аз худша мекунам. нархша мега 8500 сомонӣ аста, бо 1 сом арзон мекунем ва мошин баъдро дар территория Душанбе 8500 сомонӣ ки Daewoo Lanos 96 сол ки нахаду хай нархшам арзон ай. ин аста рақамошон тисел кор мекунад. кадоме то ки мехарен марамат занг занед. агар баъдро боз такрор мекунем кадоме ки номерош кор накард уже мошин савдо шудагӣ аст. соҳибои мошин ҳамин хел гуфтагӣ ҳастанд барое ки штоби хатогӣ нашавад. агар шумо дар ин хали мошинои фурӯшӣ арзонакай қиматаи хонаҳаи заминаи квартира дошта бошен мо дарои кунем мо сраза рекламаш мекунем. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастае. баъдро мошинчаи арзон ҳастае ки ваз 2110 ки чӣ хеле ки дар комментария шумо бисёр хоҳиш мекунед ки мошинои советски арзон бисёр шавад. соли барои 2005 солае ки бензин газ ҳарташ кор мекунад. мотор 1.6 литре, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи соҳибшон гуфтае. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад, родной краскаи хай баллоншам ҳолати кӯра баъд хали сайстане хай чӣ хеле ки дар навор дидесен. кадом мошинра ки шумо мехарен маъқул ки мекунед аввал я дофтига бо маълумотша гирен ё ки аз ҳама хубаш рафта аз пеш бинен баъд савдо кунен. ба телефон савдо мекунед ки рафта мошин аз пеш дигар хел бошад, яъне аз ҳама хубаш рафта бинен ба савдо кунед. ина рақамошон мегафон аста кор мекунад ва нархи мошин 10000 сомонӣ. мошин баъдро дар территорияи Душанбе нархш бениҳоят арзон аста. ай даст натиҳен. ва агар шумо ягон мошин хари дигар хел бошад, агар дигар маркош дигар намуд дар комментария нависед ки кадом солош кадом намуд мошин аз куҷо мо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат шумо меҳнатҳои моро қадрдорӣ кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед ва силкаи навора ва дар ватсапи мо полисияш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ ҳастае. баъдро Opel Vectra астае ки бо нархи арзон ки срочно мега пул дар кора. светош нам хеле асфальтный светае. соли барои 1990 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литре, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи баъдро соҳибшон ҳамин хел навистиянд. мошин хай 4.70% ҳамин средняя баъдро люк дорад. хоб салоншам нормальняй хеле светаш ва мошин баъдро хай ҳолати кория мега не ки нашод дигар чиёш ягон чи нагуфтаем. мумкин хай ягон мелечовка расход дошта боша, не ки хел нахадоя мега навистиям. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 9000 сомонӣ ки боз ҳамирам ягон сом муомила мекунанд. ина барадоре ки дар комментария хоҳиш карда буданд ки ин Opel-ои Vectra-и 7000, 8000, 9000 монед ина баъри шумо ҳамиқа яъне ки пешкаш шед мо ба шумо видео кардем. рақамошо тисела кадоме то ки мехарем бо ҳамирам арзон мекардиянд. марамат агар мошини савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо карда гирен. лайка бизан, навора подписаш кун. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 баъдро бояте дига американка соли барои 6 2008 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 2.4 литре, коробка автомата, сайстари мошин баъдро беҳтарин. мошин мега ягон кам буда 2008 сола полни худ 2011 кадагия. кожни салон американка, кондитсионер, электропакет, баллон пачка, опши баъдро мошинча беҳтаринай. агар ягон Lexus RX боша мега алиш мекунем тоқа алиш ба Lexus RX кати ҳамин хел нависиянд. кадоми агар сумкате мегирад нархаш мега 95000 сомонӣ астае. бо муомила мекунем дар назди капоти мошин. ин мошин баъдро айни ҳол дар Душанбе пойтахта қарор дорад. ина рақамош аста мегафон кор мекунад. кадомитон ки агар Lexus кати алиш кунем маромат пешниҳод кунен бо болоиш мегад маслиҳат мекунем. кадомитон агар ки мехарен 95 та нархш аста бо арзон мешавад. ягон камбуди ина до 2011 мегад кадагия.
кадоме ки маъқулаи маромад тамос гирад. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daiwo Nexia баъдори нархали Свето ки мошинча нахаду. соли барои 1994 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. Электропакет 4 диска 4.65%. ҳай мошин бално средняй баъзе ҷош кам яда ҷо сараб карданд ки ба хайр нек нархишда арзанда бадрон бо ҳамирам арзон карда метиян сирошно мегад $50 курай. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод ва фурӯхта мешавад бо нархи 9000 сомонӣ ки боз ҳамира муомила мекунад. мумкин 7000 мумкин 8000 мумкин ҳаме қадар гирен шавад. мошин мега сирошна $50 курай арзон мекунем. хоб бардори нарақамош раста мегафон кор мекунад. кадомтон ки мехарем маромад занг занен ва лайкора фаромӯш накунед. чӣ намуд реклама ки дошта бошед дар WhatsApp иморо кунед. дар имрӯза навр ҳам мошини фурӯшӣ буд. то видеои оянда худони гапони ҳамаи шумо.